ҳафтаномаи фараш хабар дод ки комиссияи ҷумҳуриявии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст рустам тағоймуродов яке аз ҳакамони ин озмунро барои гузоштани баҳои баланд ба фарзандаш аз ҳакамӣ барканор карда ҳолҳои ба даст овардаи писари ӯро ба эътибор надонистааст. фарзанди ин довари озмун аз ширкат дар озмуни имсола канор зада шудааст ва танҳо соли оянда метавонад дигарбора дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ иштирок кунад. муовини якуми вазири маориф ва илми кишвар ҳамзамон котиби комиссияи ҷумҳуриявии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст саломиён муҳаммаддовуд бо таздиқи ин хабар ба фараш гуфтааст тибқи иттилооти дарёфтӣ иштирокчии озмун дар номинатсияи адабиёти классикии тоҷик шорухи рустам фарзанди узви ҳайати акамони номинатсияи мазкур доктори илмҳои филологӣ профессори кафедраи адабиёти донишгоҳи давлатии шаҳри бохтар вилояти хатлон рустам тағоймуродов будааст. аз хабари мазкур тариқи расонаҳо огоҳ шудем. бояд қайд кард ки қаблан раиси комиссияи ҷумҳуриявӣ матлубахун саториён аз ҳайати акамон ва аъзоёни комиссияи ҷумҳуриявӣ хоҳиш карда буд ки агар фарзанд ё хешовандони наздикашон дар озмун иштирок кунанд моро дар ҷараён гузоранд то ҳайати комиссияи ҷумҳуриявӣ огоҳ дошта бошанд. мутаассифона ин талабот ва хоҳиш аз ҷониби рустам тағоймуродов риоя карда нашуд. ӯ дар номинатсияе ки фарзандаш ширкат дошт дар ҳайати акамон ҳузур пайдо кард ва ба фарзандаш баҳои баланд гузошт. ба хотири шаффофият адолат миёни иштирокчиён ва иҷрои дастуру супоришҳои раҳбари давлат президент эмомалӣ раҳмон ки сарпарасти озмуни мазкур мебошад ҳайати комиссияи ҷумҳуриявӣ ҷаласа доир намуда ҳолҳои гирифтаи шорухи рустамро беэътибор ва рустам тағоймуродовро аз ҳайати акамон берун кард. гуфтааст муҳаммаддовуд саломиён. муаллифи хабар шамсулло фозилов менависад ки назари профессор рустам тағоймуродов ба қазияи мазкур то нашри ин матлаб ба даст оварда натавонистанд зеро номбурда ба зангҳои пайдарпайи хабарнигорони фараш ҷавоб надодааст. натиҷаҳои озмуни имсолаи фурӯғи субҳи доноӣ баҳсҳои зиёдеро дар байни корбарон эҷод кардааст. гурӯҳе бар инанд ки доварон имсол ба ноадолатии зиёд роҳ дода гурӯҳи дигаре баръакс мӯътақиданд ки озмун одилона гузашт. хуршеди атовулло сардабири фараш яке аз нашрияҳое ки натиҷаҳои озмуни имсоларо ба чолиш кашидааст менависад метарсам ки ибораи фурӯғи субҳи доноӣ гирифта аз байти машҳури ҷомӣ ба мисраи танзомези дурӯғи субҳи доноӣ бадал мешавад. ин бора озмун дар солиёни аввал маъруфу машҳур ки ба кашфи соҳибистеъдодҳои нав ва дилгам кардани мардум ба китобу китобхонӣ мусоидат мекард ба якборагӣ шукӯҳу шавмати пешинаро аз даст дод. ин агар аз қатъ кардани пахши мустақими барномаҳои ҳаррӯзаи он тариқи симо сарчашма гирад. шикоят аз беадолатии аъзои акамон ба ҳадде афзуд ки дили шунавандаву асрати навмедшудаҳоро аз профессору доктору номзади илме ки дар ҳайати акамон буданд ба якборагӣ хунук мекунад. ҳамин ҳоло ҳанӯз озмун ҷанбаст нагардида дар дасти ман аллакай чандин номаҳои шикоятӣ аз ширкаткунандагони озмун расидааст ки аз беадолатию тағобозию маҳалгароиҳои ҳакамон қисса мекунад.